дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дов роҳ охирин сайди саёд филмҳои тоҷикӣ дар кинофестивали байналмилалии созмони ҳамкории Шанхай иштирок мекунад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявии мақолаи беҳтарин оид ба ҳифзи перяхо баргузор мегардад. писарбачаи бесаробо мондаи тоҷикро ба ватан баргардонданд. тағйирот ба қонунгузории бахши муҳоҷират дар Русия. бокимано дар зери барф. гӯштини тоҷикӣ мақоми байналмилалӣ гирифт. барои посгоҳии кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар роҳҳо аз сафорати Амрико дар Тоҷикистон ёрии техникӣ расид. аз 27 то 31 январи соли равон дар шаҳри Мумбаи ҷумҳурии Ҳиндустон кинофестивали байналмилалии кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай баргузор мегардад. дар бахши озмунии он филмҳои ҳунарии Дови коргардон Муҳиддин Музаффар, охирин Саиди Саёди коргардон Муҳаммадраби Исмоил ва роҳи коргардон Нозир Саидов ба намоиш гузошта мешаванд. дар ин бора Амидховар хабар медиҳад. директори муассисаи давлатии Тоҷикфилм Маҳмад Саид Шоҳиён дар кинофестивали байналмилалии кишварҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай ҷумҳурии Тоҷикистонро намояндагӣ карда дар бахши озмунии он ба ҳайси довар иштирок менамояд. инчунин дар бахши ғайриозмунии кинофестивал филми кӯтоҳи ҳунарии Этюди коргардон Мӯъмин Қодиров намоиш дода мешавад. дар бахши озмунии кинофестивал филмҳо аз 8 кишвари аъзо пешниҳод гардида миёни ҳам рақобат менамоянд. дар бахши ғайриозмунӣ филмҳо барои алоқамандони кино манзур мегарданд. филмҳое ки дар кинофестивал намоиш дода мешаванд ба алоқамандони синамо имкон фароҳам меоранд ки аз тамаддуни гуногун бархӯрдор шуда фарҳанг ва расму оини миллати худро тавассути филмҳояшон ба дигар давлатҳо муаррифӣ намоянд. тазаккур дода шуд ки кинофестивали байналмилалии кишварҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай бо мақсади барқарорсозии ҳамкории синамонигорӣ таъсис ёфта, чун воситаи муттаҳид намудани фарҳангҳои мухталифи кишварҳои аъзои ин ниҳоди байналмилалӣ хизмат менамояд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар заминаи қатномаи Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид оид ба соли байналмилалии ҳифзи перяхо эълон гардидани соли 2025 озмуни ҷумҳуриявии мақолаи беҳтарин оид ба ҳифзи перяхо баргузор мешавад. мақсад аз озмун боло бурдани ҳисси ватандӯстии ҷавонон ва ҳавасманд гардонидани онҳо мебошад. дар озмун наврасону ҷавонони аз 14 то 30 сола ширкат варзида мақолаи худро дар ҳаҷми накам аз 4 саҳифа бо ҳуруфи муқарраршуда навишта бо як адад расми электронии худ ва рақами телефон бояд ба почти электронии jaboriadiba@mail.com ирсол намоянд. барои ғолибон ва иштирокчиёни фаъоли озмун аз ҷониби кумита тӯҳфаҳои хотиравӣ аз қабили ноутбук, планшет ва асарҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда мешавад. мақолаҳо бояд то санаи 8 феврали соли 2023 ба суроғаи кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ирсол карда шаванд. чуноне Амидховар иттилоъ медиҳад, гӯштини миллии тоҷикӣ яъне гӯштингирӣ мақоми байналмилалӣ касб намуд. ин дараҷаи байналмилалӣ дар вазорати адлияи Швейтсария ба қайд гирифта шуда гӯштини миллии тоҷикӣ соҳиби сертификати байналмилалӣ гардид. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти рушди гӯштини миллӣ давоми 3 соли сипарӣ шуда ҷадвали баргузории чорабиниҳои варзишӣ байни аҳолии кишвар аз рӯи усули деҳа ба деҳа ва маҳалла ба маҳалла таҳия ва татбиқ карда шуд. ба иттилои сардори раёсати тарбияи ҷисмонӣ ва инкишофи варзиши дастгоҳи марказии кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш Муҳаммадтолиб Шокирзода дар замони соҳибистиқлолӣ Тоҷикистон зери ҳидояту дастгириҳои пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон намудҳои бозиҳои миллии варзишӣ бахусус гӯштини миллӣ яъне гӯштингирӣ аз нав эҳё шуд ва мунтазам рушд меёбанд. бо мақсади рушду густариши минбаъдаи гӯштини миллӣ давоми соли 2023 дар шаҳри Душанбе аз ҷониби Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш Федератсияи гӯштини миллӣ гӯштингирии Тоҷикистон чорабиниҳои сатҳи баланди байналмилалӣ аз ҷумла чемпионати ҷаҳон ва чемпионати Осиё оид ба гӯштини миллӣ бо иштироки варзишгарон аз хориҷи кишвар дар назар дошта шудааст. ин метавонад дар рушди ҳамагонии ин намуди варзиш мусоидати фаъолтар намояд.
думаи давлатии русия лоиҳаи қонунеро қабул кард ки салоҳияти вазорати корҳои дохилиро дар самти расониндани хадамоти давлатӣ ба муҳоҷирон васеъ мекунад. Аз ҷумла хадамоти шиноснома ва раводид, корхонаи тобеи вазорати корҳои дохилӣ ба қабули дархостҳо барои аз нав ба расмият даровардани патент, додани раводид, даъватнома ва иҷозатномаи будубоши муваққатӣ шурӯъ мекунанд. ҳамчунин пешниҳод шудааст ки хадамоти ба гирифтани изи ангушт ва қабули дархостҳо барои сабти ном дар ҷои истиқомат ҷалб карда шавад. тибқи ин санад вазорати корҳои дохилӣ феҳристи минтақаҳоеро тасдиқ мекунад ки дар қаламрави онҳо корхонаи тобеи он барои расониндани чунин хадамоти давлатӣ ҷалб карда мешавад. дар сурати қабул меъёрҳои ҷадид пас аз 180 рӯзи нашри расмияшон мавриди амал қарор мегирад. сарзамини ҷопон дар ихтиёри антициклон монд. сардиҳои шадид ва бориши барф ба ин ҷо низ расиду ҳатто боиси маҷруҳ шудани чанд нафар гардид. бориши барф якбора дар соҳили баҳри ҷопон ва дар чанд минтақаи кишвар оғоз ёфтааст. ҳавошиносони ҷопон гуфтанд ки дар баъзе минтақаҳо сардтарин ҳарорат дар 10 солаи охир мушоҳида мешавад. дар Токио ҳарорати ҳаво аллакай то тарҳ 4 дараҷа паст шудааст ки ин ба иқлими маҳаллӣ тамоман хос нест. аммо ҳавошиносон ҳушдор медиҳанд ки ин ҳад нест. рӯзона дар ин ҷо то 60-80 сантиметр боришот сабт мешавад. ҳарорат дар баъзе минтақаҳо то тарҳ 10 дараҷа паст мешавад. бар асари номусоиди обу ҳаво ҳолати изтирорӣ низ рух дод. 1 нафар ба ҳалокат расида, дасти кам 13 нафар маҷрӯҳ шуданд. ҳамчунин 10 роҳи автомобилгард баста шуда дар яке аз роҳҳои калонтарин мейшин яъне нагоя кобе тамбашавии 40 километрӣ ба амал омад. илова бар ин бар асари боридани барфи зиёд ҳудуди 500 парвоз лағв шудааст. онҳо асосан дар фурудгоҳи соҳили баҳри ҷопон лағв шуданд. сафорати тоҷикистон дар русия писари ноболиғи зани тоҷикро ки дар Москав ба куштор муттаҳам мешавад ба тоҷикистон фиристод. ба иттилои сафорат писари зани гумонбар дар куштори ошпази тарабхона дар митишаи канори Москав ҳамагӣ 8 сола буда баъди боздошти модараш дар Москав бесаробону сарпаноҳ монда буд. зикр гардид ки сафорат ҳамаи ҳуҷҷатҳои заруриро омода намуда барои фиристодани кӯдак ба назди хешу пайвандонаш дар тоҷикистон мусоидат кард. қазияи муҳоҷирзани тоҷик таҳти пайгирии сафорат қарор дорад, омадааст дар хабарнома. қаблан мақомоти додсизонӣ ва корҳои дохилии тоҷикистон аз мақомоти русия таҳқиқи мунсифонаи парвандаи модари ин кӯдакро хостанд. прокуратураи генералии тоҷикистон аз прокуратураи генералии русия дар робита ба боздошт шудани муҳоҷирзани тоҷик ба далели даст доштан дар ҷинояти одамкушӣ талаб намуд ки тафтиши холисона ва ҳаматарафаи қазияи мазкурро зери назорати худ гирад. мақомоти тоҷик мегӯянд муттаҳам мавриди латукӯби шадиду таҳқир қарор гирифта дар ҳимоя аз шаъну шарафаш ба ин кор даст задааст. ёдовар мешавем ки санаи 4 январи соли равон дар тарабхонаи хинкальнаи Тбилиси воқеъ дар шаҳри митишаи канори Москав муҳоҷирзани тоҷик ошпази гурҷиро бо истифода аз корд ба ҳалокат расонд. вазорати корҳои дохилии тоҷикистон дар шарҳи ин қазия хабар дод ки ошпаз зани тоҷикро бераҳмона латукӯб карда нисбаташ зӯроварии ҷисмонӣ, раводид ва шаъну шарафашро пас зад. барои таъмини бехатариву амнияти ронандагон дар роҳҳо дар фасли сарди зимистон ва расонидани ёриҳои фаврӣ дар роҳҳои мошингарди Душанбе Айни Хуҷанд аз ҳисоби кормандони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дидбонгоҳи иловагии муваққатӣ ташкил карда шуданд ки шабона рӯз навбатдорӣ мекунанд. ин тадбирҳо барои вокунишҳои фаврӣ дар ҳолатҳои фавқулодда басо заруранд. наҷотдиҳандагони Кумитаи ҳолатҳои фавқулодда дар ин постгоҳҳо ҳузур доранд. дар сурати рух додани ягон ҳодиса фавран ҳозир мешаванд ва барои рафъи паёмадҳои он ёрӣ мерасонанд. ронандагон ва мусофирони мошинҳо ба фалокат дучор шударо ба маконҳои бехатар интиқол медиҳанд ва онҳоро бо ғизои гарм таъмин мекунанд. обу ҳавосанҷон дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳавои абрӣ аммо бидуни боришотро пешгӯӣ мекунанд. ба гузориши агентии обу ҳавошиносии кишвар дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои абрнок пешгӯӣ гардида дар баъзе ноҳияҳо бориши сусти барф ба амал меояд. хатлонионро низ ҳавои бебориш аммо сокинони баъзе навоҳии минтақаро тормех интизор аст. шаҳру ноҳияҳои тобии марказро низ ҳавои беборишу абрӣ интизор буда ҳарорат дар водиҳо шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона 3-8 дараҷа гарм
дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 6-11 дараҷа хунук ва рӯзона 0-5 дараҷа хунук мешавад. дар душанбе ҳавои камабри бебориш пешгӯӣ гардида тормех мефарояд. ҳаво шабона 4-6 дараҷа хунук, рӯзона 6-8 дараҷа гарм мешавад. вилояти суғдро бошад, ҳавои бебориш фаро гирифта, танҳо дар баъзе навоҳӣ тормех пешгӯӣ мешавад. ҳаво дар водиҳои вилоят шабона 9-14 дараҷа хунук, рӯзона аз 2 дараҷа хунук то 3 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 12-17 дараҷа ва рӯзона 1-6 дараҷа хунук мешавад. мувофиқи пешгӯии обу ҳавосанҷон, имрӯз ҳаво дар шаҳри Панҷакен офтобӣ пешгӯӣ гардида ҳарорати ҳаво аз 2 то 3 дараҷа гарм, шабона бошад тар 4 то 5 дараҷа хунук мешавад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.